мақомоти вазорати умури дохилии Тоҷикистон сӯхтор дар як нуқтаи фурӯши сӯзишвориро тавзеҳ доданд. ҳодиса дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ пеш аз зуҳри 14 июл рух додааст. сӯхтор замоне сар задааст, ки соҳибони ин нуқта дар вақти гармии ҳаво мошини пур аз газро ба зарфҳо холӣ мекарданд. дар натиҷа расиш ба амал омадааст. ба қавли мақомоти вазорати корҳои дохилӣ, сӯхтор 65 метри квадратии нуқтаи фурӯши сӯзишвориро нобуд кард. дар ин ҳодиса ягон нафар ба ҳалокат нарасидааст. дар беморхонаи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳам ба радиои Озодӣ гуфтанд, бар асари ин сӯхтор ягон захмӣ ба беморхона интиқол наёфт.